рӯзе бо дӯстам роҳ мерафтем. дар кӯчае туе буд. истода тӯиро назар кардем. дӯстам гуфт, ин шаҳе ки мебинӣ, ин ҷавоне ки мебинӣ беномус аст. гуфтам, чӣ гуна? аз куҷо медонӣ? гуфт, ин арӯз дирӯз бо ман мегашт. имрӯз бошад зани ӯ шудааст. гуфтамаш, беномус ту ҳастӣ? гуфт, чаро? гуфтам, барои оне ки бо номуси ин духтар бозӣ кардиу ӯро дар нимароҳ монда рафтӣ. духтаре назди бузурге мераваду мегӯяд, ҷомеа пур аз магаз шудааст. ҷуръат намекунам ки аз хона берун бароям. ҷавонҳо мисли магаз ҳастанд, дунболам меоянд. бузург андаке фикр мекунаду мегӯяд, агар зебогият аз нақшу нигор набошад, магазҳо дунболат намеоянд. хоҳарам, пас закоти зебогиятро бо ҳиҷоб пардохт кун. боқӣ дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон. рӯзе ба беморхона ворид шудам. дар утоқе навишта шуда буд ҳуҷраи ҷарроҳӣ, дар дигараш шикастабандӣ. ба утоқи шикастабанд дохил шудам. гуфтам, қалби шикаста дорам, оё метавонед ки пайваст кунед маро? гуфт, на, дил устухоне нахоҳад дошт ки ӯро пайваст кунам. ноумед баргаштам. ба ҳуҷраи ҷарроҳӣ даромадам. пурсидам. гуфтам, қалби шикастае дорам, оё метавонед ӯро ҷарроҳӣ кунед? гуфт, на, дил давое надорад, танҳо ӯро метавонам ҳиваз кунам.